Салому алейкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Мо дар маркази ноҳияи Айнӣ. Дӯстои азиз, мана ин парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар паҳлӯи рости парчам мағозаи армағон аз они бародари азизамон Саидҷон. Дӯстои азиз, ассалому алейкум, ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамватанони азиз, дар шаҳри Екатеринбург бародари азизи мо акаи Ид Муҳаммад мошиншон рафтагӣ холӣ бор ҷамъ карда истоданд. Номерошон дар зери навор мешавад. Иншоалло бора ҷамъ ки кардан баъди 1-2 ҳафта сафар ба Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Айнӣ, тамоми деҳаҳояш. Дӯстои азиз, метавонед номерои акаи Ид Муҳаммад дар зери навор занг занед. Мошин дар шаҳри Екатеринбург ва шаҳри Хуҷанд то ноҳияи Айнӣ меояд. Дӯстои азиз, мо дар мағозаи Армағон қарор дорем. Бародари азиз, спонсори мо мана мағозаи Армағон. Дӯстои азиз, тамоми бӯйҳои хушкунанда дар мағозаи бародари азизи мо Саидҷон ҳаст, меёвед. Дӯстои азиз, метавонед дар омада инҷо, дӯстои азиз, дар наздик барои падарону модарон, бародарону хоҳарон тӯҳфа гирифта бошед. Тамоми намуди тӯҳфаҳо ҳаст. Дӯстои азиз, боз аз даромад, агар гӯед ки инҷо куҷо аст, маркази ноҳияи Айнӣ дар паҳлӯи рости парчам мағозаи Армағон қарор дорад. Дӯстои азиз, боз аз берун мағозаи ин касро навор мекунам. Дӯстои азиз, бо ногуфта намонад билетҳои арзон, якта не 3-4 реклама шуд. Дӯстои азиз, бахшиш. Билетҳои арзон авиакасса. Занги шуморо интизор ҳастем. Номерои ман дар зер навор мешавад, номерои акаи Ид Муҳаммад дар зери навор мешавад ва дар спонсори моро фаромӯш накунед. Дӯстои азиз, омада дар инҷо бӯйҳои хушкунанда, бӯи хуш кардан суннати пайғамбарист. Дӯстои азиз, ғайр аз бӯйҳои хушкунанда, тамоми барои зебогии духтарон, хоҳарон, ҳама чиз ҳаст. Дӯстои азиз, ташриф кунед.